бародарои азиз, ба ма ба шумо пешниҳод мекунам бародарҷоно, нигоҳ кунед. ҳаминҷа меброя ҳозир кадомед ки мехоҳед кампири очатуна мусфеди падартуна фарқш неста, касе ҳаста неста, бародартуна хоҳартуна, яъне ки мехоҳед ки ҳаҷ роӣ кунем бародарҷоно ба боварии комил, ба боварии яъне ки дар ҳаминҷа маям алҳамдулиллоҳ бародармо бародари қадрдонай дар амонат хиёнат карда намешава бародарҷоно. метонед ки дар номерош инҷа номерош меброяем бародарда занг мизанед, иншоалло ки кортуна бо тантана буд мекунад. баъд як чизи дигар бародарҷоно, кадомед ки мехоҳед ки граница бурем бародарҷоно, бародар монда занг мизанед, алҳамдулиллоҳ ки бародар беҳтарна айноми ма гап занед, иншоалло ки скидкартон мекуна бе ягон самниваца, бе ягон чи. баъд мехоҳед ки билет бихарем бародарҷоно, авиакаса дайҷаш авиакаса мебуря шербачо полошда авиакаса насидагай метонед ки харидорӣ кунед шербачо. бародарҷоно аз ҳар як тату ма хоҳиш мекунам навори моро лайк монем, падилитса кунен, подписатса кунен. ма алло шоҳида гапто надорам бародарҷоно, имрӯз як бародармон аз ваҳдат 25 сола гузашта шидагиай ҳозир аймуҷо мебинам саҳари биромагимо рафтем амуҷо ҳамиҷо омагием алҳамдулиллоҳ ки айдам биаму даводав дорем бародарҷоно. аз шумо чӣ мерава? просто дастгирӣ мерава. мо иншоаллоҳ ки хизмат дем аррасдиҳанда ӯ парвардигор хичай ай ҳар ҷое ки бита аллоҳ ризқи моро мета. мо эҳтиёҷ ба ягон пули ягон кас надорем, просто дастгирӣ кунем бародарҷоно. Ассалому алайкум бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соҳ саломат ҳастен. бародарои азиз, аллоҳ баракатон бита шербачо. нигоҳ куненда шермардои ватан, гапи ҳар як қанчиқа гӯш накунем, гапи ҳар як саги пишика гӯш накунем бародарҷоно. нигоҳ кунед масъалаи ҳамин коля бародар нигоҳ мекунем дар телеграм ҳаме нависонед, дар комментари ҳаме нависонед, тамоми чиза нависондесем бародарҷоно. як чиза сабр мегӯянд, ҳамин хеле аст бародаро, як камеам сабр кунен, иншоаллоҳ ба амраи худо ҳамаш хуб мешава, ҳамаш пешниҳод карда мешава ба шумо бародарҷоно. бародаро вале мо чизеро намемонем ки тошто беачоту беучот шавад, темболи и кору бурӯай бародарҷоно. ия масъалае аст ки алҳамдулиллоҳ ки бо кора дидестем пешравӣ аст алҳамдулиллоҳ дар кола бародармон алҳамдулиллоҳ пешравӣ аст шербачо бе ягон самниваца, бе ягон мисусон. мо иншоаллоҳ ба амраи худо таслим гирифтем, худо хоҳад мерем тай кор бисёр бародарҷоно. шумо ҳам бибинед ки исм мерем, аллоҳ шоҳида исм мерем дига времиам намешава бародарҷоно. алҳамдулиллоҳ маблағам ҷамъ шидагиай 5 миллион охе субҳоналлоҳ 5 миллион ҷамъ шида фалончи и қанчиқоку қанчиқ вори мераванд ҳамихел ҷакида аз сухтаи куншонай, аз сухтаи куншонай. ки ман мегӯм ки аллоҳ баракат бита шуморо шербачо. то ӯ вақте ки шумо мара доверият мекунед, то ӯ вақте ки шумо мара ҳурмат мекунед, мегем бобои лангарӣ амонат ама дар ту меспорам, амонат хиёнат нашава. ибрати нарм ки ту мара тамошо дорӣ, никогда в жизнь фромӯш накун ки ман дар амонат хиёнат накардам, и хиёнат намекунам. фаҳмидем бародаро? ман инами хеле сағираям, барои ҳамин қадар ягон майда парво накунен, ягон майда фикрам накунен. алҳамдулиллоҳ ҳақ ба ҳақдор мераса. кори бародармон колия алҳамдулиллоҳ ки чотка рафтестай таҳти назоратай, не толка у таҳти назорати ма, бо таҳти назорати бародарое ҳастанд ки алҳамдулиллоҳ номшона гирифта наметонем. алҳамдулиллоҳ ки ҳастанд дар ҷа хуш. ягон кас ягон ҳаромхӯрӣ карда наметона, ягон кас ягон суми бародара и чиртонда ҳам наметона. шумо ягон майда самниваца накунед, фақат догӯ бошен шербачо, фақат доо кунен, дастгирӣ кунен. алҳамдулиллоҳ мо хизмат кардаем, и хизмат карда мерем. худо хоҳад мон бисӯзанд, ҳамин кунтеро бисӯзанд, қанчиқо дига намедонанд ки чӣ кор кунанд, дига намедонанд ки чӣ бигӯянд. бо бигӯянд иншоаллоҳ времяи ишани мешава ки роста бародарои қадрдонам дабармон бародарое ҳастанд ки алҳамдулиллоҳ қорибачо ҳурматмон мекунанд, эҳтиромшон мекунем. намонде санам видео кардан, агане ҳар як видеои мекунем ки ба худо бародаро кайфа кайфиятош мекунем. не ки придётся раз ба ҳамин хел боша, придётся ма бояд ки ответ битам. шумо иҷдат кунед иншоаллоҳ ба амраи худо бародарҷоно. ҳамаш мебурӯя, ҳамаш дар нақша ҳай.
айн нақша берин нест бародарҷоно. Дар ҳаққи кӯла бародар дуо кунен, дар ҳаққи падару модараш дуо кунен, дар ҳаққи фарзандош дуо кунен. Коро ҳама пеш рафтестай. И пешравиам алҳамдулилло ки ҳастанд. Адвокатҳоам алҳамдулилло кор кестанд бародарҷоно. Худо нигаҳбонтон бошад шербачаҳо. Навора дастгирӣ кунен, навора лайк монем, падилитса кунен шербачаҳо. Ман гуфтам, ман мардумагим мард мерам бародаро. Анам хел бародарҷоно. Худо нигаҳбонтон. Дар амони Аллоҳ бошед.